салом дӯстон, занҳо ва хоҳарони азиз. Чӣ хеле ки аз пурсиши дирӯзае ки дар YouTube сообщество гузошта будем маълум гашт, бисёриҳо мехоҳанд ки дар бораи сафед шудани мӯи сар, тарзи пешгирии онҳо ва ё табобат мешавад ё не маълумот гиранд. Ва имрӯз бошад маҳз дар бораи ҳамин мехоҳем ки ба шумо маълумот диҳем. Вале пеш аз наворо сар кардан мехоҳам ба шумо бигӯям ки дар каналамон оиди рехтани мӯи сар, сабабҳои рехтани мӯи сар ва витаминҳои муҳим барои мӯи сар ҳаст. Агар онро тамошо накарда бошед, дар поёни ҳамин видео ссилкаашро мегузорам, ҳатман даромада бинед. Ҳамаи мо медонем ки бо мурури сину сол рафтан мӯи сари инсон сафед мешавад, вале дар вақтҳои охир бисёртар дар ҷавонон низ сафед шудани мӯи сар мушоҳида мешавад. Сабаби сафед шудани мӯи сар хело зиёд мебошанд ва имрӯз бошад якчанд сабабҳои асосии онро дида мебароем. Сабаби якум ин ирсият ё ин ки наследственность, яъне агар дар авлоди шумо ҳамин хел тез сафед шудани мӯи сар мушоҳида шавад, эҳтимолият дур нест ки дар шумо низ чунин чиз мушоҳида мешавад. Сабаби дуюм ин гены. Гены аз наследственность фарқият дорад, чунки дар ҳолати дуюм мешавад ки паломкаи ягон хел ген шавад ки маҳз барои ранги мӯи сар ҷавоб медиҳад ва аз ҳамин сабаб метавонад ки мӯи сари инсон сафед шавад, чунки ҳамон гене ки барои мӯи сар ҷавоб медиҳад дуруст кор намекунад. Сабаби сеюм ин стресс ва асабӣ шудан. Бисёриҳо фикр мекунанд ки стресс ва асабӣ шудан наметавонад ки ба организми инсон зарари ҷиддӣ расонад, вале дар асл бошад ин тавр нест. Стресс ва асабӣ шудан метавонад инчунин сабаби рехтани мӯи сар шавад ва сабаби сафед шудани мӯи сар низ мешавад. Барои ин таърихи як занеро барои шумо мисол мебиёрам. Шумо метавонед инчунин дар YouTube даромада дар бораи ин зан маълумот гиред. Мария Антуанетта занеро Кароли подшоҳи ҳамон давр хост ки ба дор овезад, яъне ба қатл расонад. Ва ҳамон занро бояд баъд аз як рӯз ба қатл мерасонданд ва дар муддати ҳамон як рӯзе ки як шабе ки гузашт, Мария Антуанетта аз рӯи фикр, аз рӯи асабӣ шуданаш мӯи сараш ҳамааш сафед шуд. бинед ки системаи асаб чӣ қадар роли муҳимро дар организми мо мебозад ки аз ҳисоби фикр ҳамон зани бечора дар як шаб тамоми мӯи сараш сафед шуд. Аз ин рӯ дар ҷавононе ки мӯи сарашон дар муддати хело кӯтоҳ, масалан дар муддати як моҳ ё як ҳафта, ду ҳафта аз ҳад зиёд сафед мешавад, синдром Мария Антуанетта меноманд. Сабаби чорум ин нодуруст кор кардани баъзе гормонҳо ва норасоии баъзе витаминҳо мебошад. Нодуруст кор кардани гормонҳо ин аз он вобаста аст ки дар решаи мӯи сари ҳар яки инсон меланин ном вещество аст. Агар бо ягон сабаб ҳамон гормоналли дисбаланс мешавад ва меланин нақс ҳосил нашавад, мӯи сари инсон низ оҳиста оҳиста сафед мешавад. Дар норасоии витаминҳо бошад чӣ гуна аст. Норасоии витаминҳои гурӯҳи Б, фолиевая кислота, микроэлементҳо ба монанди цинк, селен метавонанд ки ба сафедшавии мӯи сар оварда расонанд. Аз ҳамин рӯ ман қариб ки дар ҳамаи наворҳо тавсия медиҳам ки бисёртар инсон меваҷот ва сабзавотҳо истифода барад, хӯрокҳои хамирӣ ва равғаниро кам кунад, чунки ҳамаи сабзавот ва меваҳо дар таркибашон миқдори беҳад зиёди витаминҳо ва микроэлементҳо доранд. Сабаби дигар ин истеъмоли нӯшокиҳои спиртӣ ва сигаркашӣ мебошад, чунки инҳо ба организми инсон зарари хеле ҷиддӣ мерасонанд ва сабаби сафед шудани мӯи сар низ мешаванд. Ва истифодаи баъзе намуд дороҳо ки кори меланинро вайрон мекунанд, боиси сафед шудани мӯи сар мешавад. Пешгирии сафед шудани мӯи сар чӣ гуна аст? ҳангоме ки мӯи сари инсон сафед шуд, аллакай онро аз нав барқарор кардан ё ин ки аз нав сиёҳ кардан намешавад, чунки ҳангоми сафед шудан он аз решааш тағйир меёбад, решаи он сафед мешавад. ҳатто агар шумо мӯи саратонро тарошед, ҳамон сафед будагиёаш чӣ хеле ки буд, ҳамон хел мебароянд. Мешавад танҳо пешгирӣ кардан ки зиёдтар нашавад ҳамин сафедиҳо. Барои ин аввал шумо бояд тарзи ҳаёти солим дошта бошед, сабзавоту мевагиро фаромӯш насозед, асабӣ нашавед, фикрҳои ноҷорро аз сари худ дур кунед ва истифодаи витаминҳоро фаромӯш накунед ки аз ҳама муҳимтар ин витаминҳои гурӯҳи Б, хусусан витамини B6 ва B12, фолиевая кислота, витамин D3, омега 3 ва микроэлементҳо ба монанди цинк, селен бисёртар истифода баред. Ҳамаи ҳамин витаминҳои номбаршуда дар таркиби бисёр меваю сабзавотҳо аст, вале агар шумо маҳз хоҳед ки витаминҳоро истифода баред, танҳо бо тавсияи духтур шумо метавонед ки дозаи барои организми худ муайян карда, баъд онро истифода баред. дӯстони азиз, агар навори мо ба шумо писанд омада бошад,
лайк ва комментарии худро фаромӯш насозед. Фикрҳои худро дар комментария баён созед. Метавонед пешниҳодҳои худро низ дар комментария баён созед. навори имрӯзаи моро ҳар чиз бисёртар ба дӯстони худ равон кунед, то ки онҳо низ аз маълумотҳои фоиданок бохабар бошанд. саломат бошед.